салом тамошобино сазай назан саломати хубай духтарако диагностика омадагие нигоҳ кунед рӯ ба рӯи части МБТ мағозаи рӯё духтаро акция рафтестай иҷода медонен ҳама намуди либос ҳастай кӯдако на зану на нижни бельё пояфзол хулас ҳозир дохил мегардем аз дохил ма шумода бо навор гирифта нишон метим чӣ хеле фаҳмидем ина нигоҳ кунед борошон борои туркияи бори гуанҷӯай духтаро марҳамат барои фарзандотон духтарона писарона ҳар он чизе ки дар корай ҳатман мағозаи рӯё биёен ина занҳои азиз барои хитонам ҳастай диден халатҳои фасон хулоса нижни бельё ҳамаи чӣ меёбен диден барои маълумоти бештар метавонен бо муроҷиат кунен пурра мефаҳмонанд тона доставка доранд куҷое хоҳем духтарако доставкатон мекунанд дар муддати хеле ва хеле кӯтоҳ материалошона бинед чӣ хушрӯчай духтарако қисми дӯст доштаи мову шумо либосои фасони туркира бори гуанҷӯа ҳатто бори русияра дар мағозаи рӯё акция эълон кардагиан ира биненам бисёракае ки ҳам духтаронаш ҳастай ҳам писаронаш медонен нархошон 20 сомон 30 сомон 40 сомон се нархи намҷа чизе мегирен 20 сомон 30 сомон 40 сомон штагай духтаро доставка низ доранд неким хубтар ин ки шумо биёен аз наздик бинен инамҷа як магазин борай бовар мекунен ҳамаша акция эълон кардаган шортикчора диден чӣ хушрӯ нархаш 20 сомон бовар мекунен духтараком хо хушрӯчаан модело бисёрай гуфтум ку вайру башка чара бинен хо чӣ хушрӯае гуфтум ку духтарако 20 сомон 30 сомон 40 сомон мана теннискои оригинал каседа дар корай духтаро грандиозная акция рафтестай дар рӯё ҳатман биёен омада наметонен нависен расмоша мепартоян интихоб кунен дара ва как доставкатон мекунанд ира бинен чӣ фасонай марҳамат ҳамаи ҳамино арзон шудагай касоне ки намедонанд мағозаи рӯёра пас биёен ориентир диагностика рӯ ба рӯи МБТ таги домдаяна мағозаи рӯё мана барои маълумоти бештар муроҷиат кунед рақамошон ҳаст дар рӯи экран хушрӯгиша дидем футболкора мана иҷода бисёрай ҳар як таира нишон дода намешавад духтаро афсӯс шумо хубтар он ки омада аз наздик тамошо кунед диден чӣ хушрӯ ҳамаи ҳами акция рафтестай 20 сомон 30 сомон 40 сомон ями се нарха ира бинед чӣ хушрӯ ҳамаш борои брендай духтаро борои простой нест ҳамаш борои қиматиай ҳозир акция грандиозна эълон кардагиан таракои азиз нигоҳ кунед акция рафтестай мағозаи рӯёда анам хеле футболкои фасони туркӣ ҳамаш брендвиян то размерои подростковира доранд бинед чӣ фасонай медонед чанд сум шудагай ино 120 сомон буд 70 сомон шудагай бовар мекунен қариб 50% акция рафтестай успед кунен ки тамом нашава марҳамат беҳтарин нарх 70 сомон духтаронашам ҳастай писаронашам ҳастая марҳамат мағозаи рӯё дар диагностикаи тамошобино рӯ ба рӯи части МБТ ина марҳамат ира бинен чӣ хушрӯ ҳамаш подбрендан диден духтарако беҳад теннискошона бинен лакостои оригиналай бо аз наздик биёен як борак сифати ира бинен чӣ хеле гуфтум то подростковри размерош ҳастай ина беҳтарин вариантако бо нархи дастрас дар мағозаи рӯё духтарако омада натонен ку нависен доставкатон мекунанд ина версачиошона диден чӣ хушрӯ ина моделора бинен охи ишаишда фасона ишаишда фасон материалошон ҳеҷ намешавад духтаро сифати беҳтарин доранд ана аз ин чандта расветка будая ина бинен духтаро агар наборда хушрӯ надидеста бошен ку рақамошон ҳаст дар рӯи экран нависен расмоша мепартояндтона ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен доставкатон мекунанд ҳамин мағозаи рӯё ҳар он чизе ки мебинен ку ҳамаш бори туркияю бори гуанҷӯ иное ки ҳозир дидаистен ҳамаш туркӣ мана футболкои фасон вариант бисёрай ҳар як таира нишон дода намешава лекин шумо нависен расмоша мепартояндтона духтаро бинену интихоб кунен продажа духтаракои азиз нигоҳ кунен двойка тройка ҳар он чизе ки мебинен ку духтаро ино ҳамаш 180 сомона двойкаоянд ҳам бори гуанҷӯ ҳам туркӣ ва ҳам бори россияяй марҳамат нархошона медонен чанд сум кардагиан 80 сомон бовар мекунен духтаро беҳтарин нарх 80 сомоне духтаро успед кунен тамом нашава леки агар ки омада натонен нависен доставкатон мекунанд
ориентир диагностика рӯ ба рӯи части марҳамат рӯ ба рӯи части МБТ духтаро мағозаи рӯё як мошина дай вайра бинен чихо хушрӯ 80 сомоне иҷа интихоб зиёдай тамошобинони азиз ҳар яктиша нишон додан намешава шумо нависен расмошона партоян дар равакак доставкатон мекунан интихоб кунен ира бинен иша 18 фасона иша 18 фасон ҳамаи ҳамино 80 сомон кадомиша мегирен палточоям диден хушрӯа ҳамаш хулас арзон шидагиай духтарако биёен либосакҳои хушрӯ нишонтиен гуфта буден духтаро марҳамат ма имрӯз мағозаи рӯё омадагием бинен қабуракҳои хушрӯ бисёр доранд двойкача тройкача ина ёра бинен чихе фасон ҳози сезони анаминояй марҳамат барои фарзандотон метонен омада аз рӯё харидорӣ кунен ва медонен чӣ дар мағозаи рӯё на танҳо бори турсаву гуанҷу балки расиски анамхе либосакҳои фасонам метонен ки омада харидорӣ кунен пайдо кунен ира бинен ҳама намудуш ҳастай духтаронашам ҳаст писаронашам ҳаст ози писаронашонам ма шумода нишонтием да мағозаи рӯёра як борак интихобша бинен чихе хушрӯвай мана тройкача двойкача ҳар он чизе мебинен ҳамаш борои эксклюзив гулчин карда барои фарзандои мову шумора овардагиян суроға диагностика рӯ ба рӯи части МБТ тамошобино якум ошёнадай мағозаи рӯй ё плакачон ҳаст ба осонӣ пайдошон мекунен иҷада инчунин акция рафтестай духтаро на танҳо бори эксклюзив балки борои бренд вира арзон кардагиян марҳамат биёян ё ки роликҳои дигама тамошо кунен мефаҳмен нархоша на тамошобино аксияи грандиозни рафтестай анамихе шортикҳои фасони туркида 120 сомона шортикаи духтаро медонам ки барои фарзандотон гирифтагиен медонен нархша ҳози акция рафтестай мағозаи рӯёда медонен чанд сум шидай турецки оригинал ҳамагӣ 70 сомон шидагай сифатошда гарантия метиҳан ҳар ҷода нестай бои хелиё ина биёен аз наздик бо худтон бинен дар мағозаи рӯё грандиозни акция дар шортико 70 сомон суроға диагностика рӯ ба рӯи МБТ мағозаи рӯё ма рақамашонам мемонам дар рӯи экран касоне ки имконияти омадан надоранд нависен дар равакак шумода доставка мекунанд размеро ҳамаш ҳаст духтарако акцияра бераҳмуш гуфти гапо ҳами арзон шудай инами двойкачаҳоро дидестен 150 сомон кам набудан анами двойко оригинал бори брендан 100 сомон кардагиан бовар кунен духтаро ягон ҷода ин нарх нестай леки дар ин нуқтаи савдо 100 сомон шид анамихе теннискои фасон духтаронашам ҳастай ҳози нишон метам тамошо кунен духтаро марҳамат бурд мекунен заказ кунен касе омада наметона дархост кунен доставкатон мекунанд ё ки биёен марҳамат диагностика рӯ ба рӯи части МБТ мағозаи рӯё ва и духтариша бинен қа хушрӯ будай марҳамат ина шортика кошонкати аҷоибот бори брендай духтаро оригинал ҳам юбкадоруш ҳастай ҳам шортикдоруш ҳастай хулас чанд модел 100 сомоне ина духтаро берен бинен муқоиса кунен ягон ҷода ин нарх нестай лекин дар мағозаи рӯё марҳамат ҳамагӣ 100 сомон шидагай двойкачаҳои турки оригинал дидена 155 сомонай диден ҳозир барои шумо подписчикони азиз 100 сомон кардагиян хоҳен бори хушрӯ бо нархи дастрас пас мағозаи рӯё ҳатман биёен ё нависен доставкатон кунанд аки якора бинен духтаро соскаҳои фасон ина марҳамат тамоми намудуш ҳастай бутуличка соскача хулоса ҳамаш барои кӯдакҳои шумо беҳтарин сифато кати инам ё чанд суман хушроне ва ёра бинен духтарако 20 сомоне ина марҳамат кӯдакбинӣ мерен як таъзамӣ барен ҳамагӣ 20 сомонай хирсанд меша ҳама одам ина нигоҳ кунен инаи бутулкачаша бинен чихе фасонакай и моделша бинен иша ишда хушрӯа иша ишда хушрӯ и соскамонакая қа хушрӯае мана марҳамат нархошон ва иша бинен ина медонен духтаро ягон мевагӣ ягон чӣ мемонен ку барои кӯдак мехра беҳад фасон удобни нархи чанд сум мемира 35 сомон инами комплектакаш 35 сомон ина барои дандонбурори кӯдакам дорану хулас ҳамаи чӣ дар мағозаи рӯё бо нархи дастрас тамошобино ҳатман интихоб кунед доставкатон мекунанд борошон арзонай духтаро ё ки биёен инами вай даян духтарако диагностика даян ориентиршон рӯ ба рӯи части МБТ мағозаи рӯё як мошёнада ина нигоҳ кунен аз ӯ тараф части МБТ-ай духтаро диден мана марҳамат рӯ ба рӯи анами части МБТ як мошёна мағозаи рӯё
Рако мағозаи рӯё омадагием ҳам қабурои хушрӯ доштиян. Ира бинен бижутерияи фасони стайлной тамоми намуди браслета меёбен дар иҷа. Медонед бо чанд сумае 20 сомон, 30 сомон, 40 сомон се нарх дорад. Браслетошон беҳад фасонай. Ана хеле комплектора бинен ҳамаи ҳамино бо нусхаҳои тиллоян. Диден духтарова и комплектоша бинен. Ина духтаро бо нархи дастрас шумо да пешниҳод мекунам. Инчунин анаи чалаакора бинен. Ино ҳамаш бори стайлной. Сиё намешада? Не. Гарантияш кати бидай. Духтаракои азиз, мана марҳамат чанд моделиш ҳастай. Каседа дар кора чалотон ай чанд сум сар мешава? Ай 5, 10, 15. Ва диден духтарако 5 сомон, 10 сомон, 15 сомон инам хеле. Хулас чалошунам арзон. Яна бат вира бинен қа хушрӯчай. Мана марҳамат. Эй чанд сумай қафасон? Ай 15 сом. 15 сомон гӯшпорака бинен чӣ хушрӯай духтарако. Бои комплектошуна намеген аҷоибот. Марама духтарако комплектои фасон комплектотон ай чанд сум сар мешава? Ай 70, 50, 60, Ина 80, 70, 50, 60 инем хеле нархҳо дора комплектошон комплектои стайлной беҳад хушрӯ. Баъд ин эҷада бо бозича доштияна. Ина барои фарзандотон метавонен аз мағозаи рӯё омада анамхе бозичаҳои фасони хушрӯ харидорӣ кунен. Марамат мағозаи рӯё дар диагностикаяй рӯ ба рӯи части МБТИ. Якум нишона дар иҷада духӯёям аста. Духӯёи фасон бори Дубай ана. Ина духӯёи духӯёи ҳам туркӣ доранд, ҳам моли Дубай доштиян. Диден? макияж мақсад, парфюмерия, ина косметика, ҳар он чизе ки ҳаст аз иҷа пайдо мекунен. Бо заколкачиҳоша бинену марамат метавонен ҳатман мағозаи рӯё омада тамошо кунен борошона. Ёки нависен расмоша мепартоян интихоб кунен доставкатон мекунам. Шода ҳамаи чӣ будай бо беҳад фасон оёхи чанд цвет дорад 30 сомон. Ини хеле шляпачиҳоям доштиян. Ино чанд пулан? Ин фасон иш бо 40 сомон. Ина бачагиам кепкои фасон доштиян. Духтарако бовар кунен нархошон беҳтарин. Иша бинен. Иша хушрӯ и комплектако чанд сомон ина ино? И 20 сомон ая падин. 20 сомон. Шок. Ина 10 сомон. Ина барои духтаракотон метавонен ҳатман мағозаи рӯё омада харидорӣ кунен. Лекин агар омада натонен ку рақамошон ҳаст дар рӯи экран нависен доставкатон мекунанд. Ҳама намуди голфича, калготки. Ина нигоҳ кунен духтарако нархҳо. Калготкиётон чанд сумиян? Турецкиян? Хенас. Мана калготкиёи туркӣ доранд духтаро голфичаҳои фасон доранд. Ана хеле вай доранд абадоко доранд. Ира бинен охи ҳамаи чира шумо метавонен аз мағозаи рӯё омада бо нархи дастрас харидорӣ кунен. Шапочкора бинен барои кӯдакако. Мана аз чанд сум сар меша шапочкотон? 25, 30, 40. Ина диден духтаро. Диден турецки шапкоям ҳастай барои фарзандои шумора. Марҳамат биёен духтарако. Диагностика рӯ ба рӯи части МБТИ мағозаи рӯё якум ошёна дай. Ина баағзиродон бировардани кӯдак дам хена барои хушрӯ доштиян. Диден духтаро. Духтаришам ҳастай, бачагишам ҳастай. Вай ира бинени қа хушрӯ 55 сомон. Ина бо арзон мешидай. Диден ина бачагишам ҳастай, духтаронашам ҳастай. Хулас ҳар он чизе ки дар мағозаи рӯё ҳаст, нархи шок духтаро. Нархи беҳтарин кайси пешниҳод кардастиян. Як борак биёен нарх навошуна хитон бинен да муқоиса кунен. И қайласино хушрӯван. Вай ё чанд пул? 6 сом. Ира бинен чӣ фасон чанд персонаж дорада. Мана ин хе бурукчаҳошонам ҳастай. Нархҳои беҳтарин. Ана и бурукҳои рванира диден чӣ хушрӯ бренди Zara. Мана нависен бо маълумоти бештара аз хичон пайдо кунен духтаро.